пандемияи коронавирус давоми 2 соли ахир ба аҳолӣ махсусан ба соҳибкорони вилояти суғд зарбаи сахт зад. Саидҷон Зарипов, яке аз соҳибкорони шаҳри Хуҷанд, рӯзҳои камомади даромади тиҷораташро паси сар мекунад. ӯ дар дӯконе бо тиҷорати лавозимоти техникии рӯзғор машғул аст, ки аз хориҷа бо маблағи зиёд мол ворид мекунад. ин ҷавон бо дипломи риштаи суханшиносӣ инак 10 сол мешавад ба савдо машғул аст. пештар фаъолияти кори давлатӣ будем. خوب میدونم که جوان چیزی زیاد میخواهد، مبلغ زیاد میخواهد. خیلی گفتم یا با کنی سنجیم هنری خود رو به سوداگری سایر کنید. پیش از همه هر یک فرزند به پدر مادر کمک میکند. از همه مبلغایی که پدر برای خواندن، برای لوازمات خواندن خریدن میکنن، البته پس انداز کرده آغاز کردیم به سایر کنید. барои ворид кардани молҳои босифат аз кишварҳои хориҷа ба ин соҳибкори ҷавон маблағи зиёд лозим аст, ки ба гуфтаи ӯ дар шароити Тоҷикистон бидуни қарзи бонкӣ душвор аст. ӯ аз соли 2015 ин тараф аз бонкҳо қарз мегирад ва ахиран соли 2018 ба муҳлати 2 сол беш аз 100 000 сомонӣ гирифт, вале пандемияи коронавирус нагузошт, ки ӯ қарзашро сари вақт пардохт кунад. 2 моҳ 3 моҳ ман медонам ки ани моҳ тӯл кашид. با آگاه هستم که دیگر صاحبکارا هستن که 1 سال 1.5 سال باز پلیس برده نمیتونن. باراشون هم تو میماند بس فروش نمیرود، پول بانک داده نمیتونن. سаидҷон Зарипов мегӯяд ба ивази таъсири пандемия мутаассифона бонкҳо ба мизоҷонашон сабукӣ надоданд, ки ин боиси варшикастагии бархе соҳибкорон гардид. дастгирӣ мекунанд, лекин он дастгириҳое ки аз тарафи бонк пешниҳод мешавад барои соҳибкоро این دستگیری حسابا نمیشه. مثلا میگیریم 100 000 سومان پول میگیریم، 1 ماه میگن که شما امتیاز 1 ماه دیر سپرید. این دستگیری نیست. اقل 1 سال و اقل 6 ماه که به تاخیر گذارن همون مبلغی که ما هر ماه میسپریم به تاخیر گذارن، این نگوییم که دستگیری میشه. فقط برای امیدوارا ин соҳибкор аз зиёд будани фоизи қарзи бонк ба тоҷирон дар замоне ки даромади кам меёбанд нигарон аст. ба гуфтаи ӯ бояд бонкҳо ба соҳибкорони ҷавон имтиёз диҳанд ва дар доираи ягон барномаи давлатӣ миқдори қарз зиёду фоизи баргардондани он камтар шавад. вай пешниҳод намуд, ки барои рушду дастгирии ин соҳа дар замони суст шудани кори савдо бонкҳо аз онҳо аз 3 то 6 моҳ фоизи қарзи бонкиро наситонанд. аллакай 3 сол мешавад ки уни коронавирус ҳукмро андоз ва хеле душвориҳое ба мо рӯйбари ниҳод. мо аз бонк қарз гирифтага будем дар ҳамин солҳои коронавирус. албатта имтиёз ҳам дод бонк, лекин имтиёзе ки дод басанда нест. имтиёз додан масалан 1 моҳ ҳамун маблаға намесупорад. баъд аз 1 моҳ боз ҳам сар мекунем ба маблағ супоридан. лекин ин ба фикри ман басанда нест. бино ба мушоҳидаҳо мардум камтар ба дари дӯконҳои фурӯши молҳои техникӣ меоянд. худи Саидҷон низ ба далели коҳиш ёфтани мизоҷонаш молҳои воридотиро камтар кардааст. ин дар ҳолест, ки ба гуфтаи ӯ мебоист моли зиёд ворид мекарду даромади зиёд ба даст оварда қарзи бонкиашро пардохт мекард, зеро дар сурати насупордани қарз аз онҳо ҷарима меситонанд.